1 1 2 2 8. Умедворам, садои ман меравад. Аъузу биллаҳи минаш шайтони раҷим. Бисёри вақт мо фаромӯш мекунем, ки амин аъузу биллоҳро гӯем. Ба назарам, ин хеле муҳим аст. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Дӯстон, рақибон ва шунавандагони азиз, мана ба ҳамин рӯз расидем бо ин радио, Радио Озодиҷон. Ин бо ин радио ман, мебахшедон, чандин сол пеш, як 3 сол пеш ё 4 сол пеш, ҳамин ссылка ша ман вайба мемонам, комментарий ба вай гуфта гузашта будам дар бораи ҳамин радио, ки ино чӣ хелин, ҳадафашон чист, ино чӣ мақсаду чӣ маром доранд. Ҳози кӯтоҳ мегӯям. Ҳамин як чизро рӯз кардан хоҳӣ агар, дар ҷои муайян, дар ҷои намоён мон, гуфтаги. Ин ҳамин первое правило разведки. Инҳо аввал номашон Радио Голос Америки буд, Садои Амрико буд. Баъд инҳо ЦРУ ба ин чиз разработать шудагӣ. Баъд инҳо ба хулоса омаданд, ки агар мо хоҳем, ки дунёро таҳти тасарруф гирем, мо наметавонем, ки номи радиои мо Радио Садои Амрико бошад, барои он ки як хел давлатҳо ҳастанд, ки исломӣ, як хел давлатҳо ҳастанд, ки мисол, яъне нуқтаи назарашон дигар аст, идеологияшон дигар аст ва мо бояд ки як номро интихоб кунем, ки ҷолиб бошад, ҷолиб бошад, ҳамин дилнишин бошад, ҳамин дил ба ҳам хел ҷо гирад, ки мисли калимаи демократия, яъне ки аз калимаи демократияро медонедон ку, инам як калимаи ҷолиб, яъне ки древнегреческий маънояш власть народа. Не ки на самом деле инам, чӣ гӯм, барои лох о инам ҳамин Радиои Озодиам ҳамин хел. Ман ку забони худам ку дигар мезанам, ман намехоҳам, ки ҳамин худамро ягон вай гирам, да чӣ хел бисёриҳо ҳастанд ку, ҳамин адабӣ гап мезананд, худашонро аҳли ирфон гирифта. Не ки на самом деле ман шумо медонам кия. Барои ҳамин Радиои Озодиам ҳамин ту одамият фақат мехоҳад, ки озод бошад. Ва ҳамин пештар охи интернет набуд, чизо набуд, радио буд фақат. Барои ҳамон ино номошона Радио Озодӣ монданд, ки барои ҳама ин ҳама хел ном, ки барои ҳамая дилаша ҳамун навои дилкатӣ, яъне ки резонанс мекунад, яъне ки бо як ҳамнаво мешавад. Чӣ калимаи зебои тоҷикӣ! Вот это резонанс в переводе по-таджикски будет ҳамнаво, ҳамнаво шавад. Барои ҳамон инҳо аз ҳар даҳамаи ваё ҳаст. Ин Радиои Озодӣ дар ҳамаи давлатҳо ҳаст. Дар Грузия Радио Озодӣ ҳаст, дар Россия ҳаст, дар Озарбойҷон, дар Ӯзбекистон, дар Тоҷикистон. Яъне ки ино ҳамо рамаи лох оя вай мекунанд, чӣ гӯем, парвариш мекунанд. Ман акун чӣ хеле да шумо фаҳмонам? Мана бинед, шумо ҳамун як чиза, як манбая, як вайро гӯш мекунед ку, як источника гӯш кара, гӯш кара, шумо ҳамин ба рафта рафта бовар мекунед. Як дурӯғро агар 40 бор ба шумо такрор кунанд, ҳамун дурӯғ ба шумо бовар мекунед. Инам ҳамин хел. Яъне ки инҳо, иное ки охи спонсорошон Америка ҳаст, албатта, кто платит, тот заказывает музыку, мегӯянд ку, як тезиси русӣ ҳаст. Хоҷаҳошон ки Амрико, пул, ино ҳамашон наёмник. Манин гулхоҷами гулрӯми чӣ, инам наёмник. Ҳами коргарои ино, шавкаҳои ҳамун предател ё да ино ҳам пул ба, яъне ки чӣ ки хоҳад, ҳамун хоҷаҳошон карам мегиранд. Ино ба гап задан бефоида. Агар Ба нангу номус мебуданд, ага кайҳо парофта мерафтанд. Яъне ки ба кори ҳаром даст задагӣ. Ҳама бузурги, чӣ хел гӯям ман шумо ба, гуноҳи бузургтарин вақте ки шумо идеологически атака мекунед одама, яъне ки фаҳмишашро дига мекунед, ин гуноҳ аз куштани одамам баландтар ҳаст. Инҳо ман ин аз арақфурӯшию аз дигар чизҳо ҳам баландтар аст, барое ки шумо идеологически, яъне ки фаҳмишатон дигар мешавад. Инҳо ҳамин хизматгори ҳамин кор ҳастанд. Яъне ки мана бинед, мисол ба, агар як мағоза арақ фурӯшад, машрубот, ҳамун мағоза ба коркунанда, ҳамун, яъне ки боркашанда, истеҳсолкунанда, ҳамун рекламакунандаи ҳамун мағоз, ҳама ҳамин цепочка ба гунаҳгор мешавад. Туғрими? Инам ҳамин хел, ино ҳамун хизматгори ҳамун хоҷаҳошон. Мана ҳамин, яъне ки кормушка жирненький шудагӣ, мана дидосед, барое ки пул омадостя. Ози нафақаҳошон пештар где-то 3000 евро буд як моҳба, ҳозир мумкин зиёд шуда бошад, мумкин кам, намедонам. Нафақаи контрактникое ки дар ҳамин вайҳо вуҷуд доранд, дар ҳар як минтақа, яъне ки дар Тоҷикистон, дар вай 700-800 доллар мебошад. Ҳозир намедонам чанд шудагӣ. Мана бинед, акун ози ҳадафи иноя ман шумо кӯтоҳакак фаҳмонам. Мана мисол бинед, шумо як киноя тамошо мекунед, ҳамун кино ба актёри шумо, яъне ки маъқулиятон боз кунад, агар ҳамун актёре ки шумо ҳамонро чанд бор дар киноҳо дидагӣ, ҳамун актёр ба шумо фирефта шудагӣ. Як кино ба ҳамун актёр одами, яъне ки ҳар корое кунад ҳамун кино ба, мисол, сигарет мекашад, арақ мехӯрад, як кор дига мекунад, як гуфти мани Гулхоҷа ки таҷовуз мекунад, ане ки вай актёр, главный герой, фаҳмидосед? Ҳамун кори ҳамун кардосагӣ, дар нулаш сигарет гаштааст ё арақ хӯрда гаштааст, барои шумо, яъне ки мусбат нишон дода мешавад. Шумо ҳамонро мусбат қабул мекунед, фаҳмидосед? Шумоам сигареткашӣ барои шумо нормал мешавад, арақхӯрӣ нормал мешавад ё корҳои ин тараф, он тарафам нормал мешавад, барои он ки ҳамин хел карда шумо ба нишон додан ҳамин чиза, фаҳмидосед? Ин чиза окно Овертона мегӯянд. Ҳамон ахбора, ман ҳамин Радиои Озодиам ҳамин хел карда нишон медиҳад, ки яъне тарафи худаш мехостагия нишон медиҳад. Аз ҳамин ду тараф, тарафи, яъне ки дар роҳи дуруст, дар роҳи рост будагия нишон намедиҳад. Он тарафе ки барои, яъне ки ҳадафи худаш мусбат ҳаст, фоидаовар ҳаст, ҳамун тарафро ба шумо плюс карда нишон медиҳад, нағз карда нишон медиҳад, фаҳмидосед? Мана ҳозир ҷанги, ҳозир Россия за выживание ҷанг карост, барои зинда мондани ману шумо, барои зинда мондани худаш, барое ки ин Россия аз Россия ҳасту ману шумо дафтару қалама ба даст гиртем, навистану хондану ёд гиртем. Аку кӯтоҳ кара гӯям, биёед, ҳамин дурмадароз накунам, барое ки Россия намебуд, ҳамун мактабу детсаду роҳу заводу ҳамеша Россия барои шумо сохтагӣ, барои мани шаҳрҳои Гулхоҷаам. Агар Россия намебуд, ҳозир Афғонистон асли асри 11, мана ҳозир Афғонистон толибои дидози чокара гаштем, анаам хеле мешудед, фаҳмидосед? Барое ки ин давлатдорӣ шӯхибозӣ не. Дар бораи давлат хабо гап зада мегузорем. Россия барои зинда мондан ҷанг карост, барое ки ин Амрикою ҳамеш UK, US, Соединённые Штаты Америки, US и UK, Соединённое Королевство, это Англия, ино ҳам, чӣ гӯем, они заказывают музыку. Ҳамоно ҷанги саркардагӣ, барое ки ин чиз барои онҳо дар кор. Ин хай, ин кори дурмадароз, ҳозир Кӯтоҳ гуфта гузарем, барое ки мавзӯи мо ин Радио Озодиҷон. Дар охир як шеъри ҷолиб ҳаст дар бораи ин Радио Озодиҷон, бароям илтимос, то охираша тамошо кунед. Ва мана бинед, мана бинед, чӣ хел инҳо тарафи Украина мегиранд. Бинед, ҳама вақт мегӯяд, ки таҷовузи Россия ба Украина, как будто Россия таҷовуз кардааст Украина. Не ки на самом деле дар ҳамин таъриха агар шумо бинед, таърих ҳаст ку муаллима не, таърих муаллимам не, яъне ки шумо ба ягон чизро ёд намедиҳад. Таърих ҳамхел чиз ҳаст, ки только наказывать мекунад. А он дарсое, ки шумо ёд нагирифтед ку аз таърих, шумо надонистанатон ба только танбеҳ мегиред аз таърих. Ҳамин таърих ба 1000 соли маними охир ба фақат Россия ба ино таҷовуз кардагӣ. Ҳамин Запад ку, ман ҳамин Шарқ, Амрико аку ҳозир таҷовуз кардааст. Пеш аз ин Европа, Наполеон таҷовуз кардагӣ. Мобайни инҳо ба ҳамин Англия, Америка, хусусан Англия, Германия ташкил кунонда, ина барои вай карагида, барои таҷовуз ба СССР мову шумо ташкил кардаги буданд Германия. Инам ташкил карда, таҷовуз карда буд Гитлер ба Россия. Гитлерам як ба СССР, мебахшед, Гитлерам як, чӣ гӯем, як инҷа ба як лухтакча, лухтаке, ки истифода бурдан, тамом, яъне ки перчатка буд. Пеш аз ин гуфтама, Наполеон инам ташкил кардагӣ будан Англия. Пеш аз ин Турция ташкил кардагӣ будан Османская империя, ки чтобы ки Россия, Российская империя задавить кунад, уничтожить кунад. Ваям натонист. 18 бор ҷанг кардагӣ бо Россия, 18 бор. Анами хел то ҳоле ино таҷовуз карда омода истодаанд, барое ки Россия охи вайда манба нефт, газ, тамоми чиз ҳаст инҷа, гандум, замин, яъне ки лес, ҳама чиз ҳаст. Аз ҳама асосӣ одами солим бисёр инҷа ба. Ва барои он ки дунё охи ҳама носолим шудагӣ, бояд ки одами солим уничтожить шавад. Аз ҳама асосаш барои ҳамин таҷовуз кардосен барои Россия, болои Россия. Анаку тамошо кунед, хелин инҳо Радиои Озодӣ калимаи таҷовузро нисбат ба худаш истифода мебарад, ки мегӯяд, ки Россия таҷовуз кард ба Украина. Нигоҳ кунед. Дар навбати худ Зеленский гуфт, ки қабули сареи Украина ба Иттиҳоди Аврупо посухи нерӯманд ба таҷовузи Русия хоҳад буд. Ин таҷовузи Россия. Мана сархади рӯйдодҳои 17 июни 2022. Дальше мерем, мана сархади рӯйдодҳои 7 июн, бинед. Президенти Украина иброз дошт, ки дар Донбасс нерӯҳои кишвараш муқовимат ба нерӯҳои таҷовузгарро идома дода, бо Россияро таҷовуз гуфтааст, ина бинед. Мухолифаташ ба таҷовузи хоки Русияро ошкоро баён кард. Чӣ хелин инҳо ҳадафи худашонро ҳамихел нишон медиҳанд, ки шумо бовар кунед. Акнун ман рости гап хурсанд шудам, ки якта нимта тоҷикҳо фаҳмидем, ки Радиои Озодӣ ҳадафи худашро мегӯяд, яъне ки камутум дурӯғам мегӯяд. Дӯстонаш ин ҷавони тоҷикро дирӯз дар яке аз фурӯшгоҳҳои Москав лифт пахш кардааст. Тафсилоти дигаре дар робита ба фавти ин репсарои ҷавон дар даст нест. Орое ки дурӯғ метен, Радиои Озодӣ ахборо дурӯғ натен. Бачак, бачаки 25 сола, а ягон ҷо нағалтида. Недостатка дыхания, сердца ҳастанд, всё, дигар ягон чиз. Дидед. Якта нимта мардоям ҳастанд, ки ҳамин фаҳмиданд, ки Радио Озодӣ ин дӯсти мо нест. Чӣ хеле ки диден, Шаҳлои Гулхоҷа, э, астағфирулло, чӯба як ахборро тасдиқ накарда, осмонӣ ранг ям блогерои бигем қади кӯча бумонда мезана. Ман ҳайрон мешавам дар ҳамин Радиои Озодӣ. Ман то ҳамин вақт фақат ҳамин ахбори Радиои Озодиро гӯш мекардам, бовар мекардам, вақте ки ҳамин Мана, мошаллоҳ, якта нимта бедориҳо ҳастанд. Хай, суҳбатро дурмадароз намекунам, ки киба дар кор бошад, муфассалтар дар поин ҳаст таҳлили пештар. Ва дар охир гуфтанӣ ҳастам: Радиои Озодиҷон, чаро шумо намегузоред, ки мо озод бошем ба роҳи худ, ба сӯи дашту даману талу теппаву пастиву баландиҳои худ? Роҳи мо ки маълум аст, пас чаро роҳи шумо баҷост? Радиои Озодиҷон, эй садои тоҷирӣ, эй тоҷири хабар, диққатам мехӯрӣ. Сарнавишти мо дарёи хун буд, бо мо ки даргузар, ишқ барои ту хуб буд. Бо садои танку тӯб хӯрдем нӯши ҷон, ту бошӣ бар ҷанозаҳо бо тобутат бирон. Моро раҳо бикун бо дарду ранҷи хеш, эй гурги меҳрабон дар пӯстини муш. Фарёду буғзи мо аз хуну хастагист, моро чӣ ба садои давлати матбӯи инглис? Моро чӣ ба садои давлати матбӯи инглис? Моро раҳо бикун бо дарду ранҷи хеш. Мо мисли ту ҳеҷ вақт бетараф нестем, лухтем мисли бод, аммо бешараф нестем. Мо мисли ту ҳеҷ вақт бетараф нестем, лухтем мисли бод, аммо бешараф нестем. Барномаи Ахбори Озодиро идома медиҳам. Дар Москав рӯзи 5 июн як репсарои ҷавони тоҷик ба таври фоҷиавӣ ба ҳалокат расидааст. Идибек Набиев, ки асосан бо тахаллуси Стёпа миёни ҳаводорони реп маъруф буд, ҳамагӣ 21 сол дошт. Ба гуфтаи дӯстонаш, ин ҷавони тоҷикро дирӯз дар яке аз фурӯшгоҳҳои Москав лифт пахш кардааст. Тафсилоти дигаре дар робита ба фавти ин репсарои ҷавон дар даст нест. Ахборое ки дурӯғ метиҳед, Радиои Озодӣ, ахборои дурӯғ натиҳед. Бачак, бачак 25 сола, ягон ҷо нарафт. Недостатка дихани сердца аст. Всё, дига ягон чиз дига гуфтагӣ нест. Аллоҳ битарсем. Чӣ хеле ки диден, Шаҳлои Гулхоҷа дидаву дониста дурӯғ гап мезанад. Чӯба як ахборро тасдиқ накарда, осмонӣ ранг ям блогерои бигем қади кӯча бумонагӣ бетасдиқ гап мезанад. Ман ҳайрон мешавам дар ҳамин Радиои Озодӣ. Ман то ҳамин вақт фақат ҳамин ахбори Радиои Озодиро гӯш мекардам, бовар мекардам, вақте ки дурӯғҳоша мебинам, ҳайфи ҳамин қа тамошо кардам. Бовар кун, бояд ту аввал тасдиқ кунӣ, ҳамон чиза аниқ кунӣ, баъд ахбора гап. Миллион